Эълон, эълон, духтаракҳои хушрӯ, як нуқтаи савдо кушода шудагиай. Ҳозир ма шумода тавсия метиҳам, ҳатмани ҳатман биёен. Нигоҳ кунед: двойкаҳои фасон, куртапочаҳои хушрӯ, платьяҳои фасон, поплинакҳои хушрӯ. Медонед, чанд сомонай? 60-70 сомон. Беҳтарин нархҳо кати пешниҳод шудагиай. Успеть кунен, тамом нашава. Интихоба як борак биненда. Ҳозир ма ҷудогона навор гирифта, бо инора нишонтон метиҳам. Инам, ино ҳамаш куртапочае, духтаро, нархҳо 60-70 сомон. Ҳозир ҷудо ҷудоям навор гирифта мефаҳмонам, ки кадомаш 60 сомонай, кадомаш 70 сомон. Инчунин платьяҳо ҳаста. Диден, чӣ хел фасонак? Рақамошон ҳаст. Суроғара наёфтен ё ки доставка хостен, марҳамат, муроҷиат кунед. Бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, нӯҳум дарвоза. Духтаро, ҳамин тарафи Тиллобозор ки ворид гаштен, нӯҳум дарвоза, дасти чап. Ина диден, духтаро, ҳаштум қатор. Биёен, аз наздик бо буракора бинен. Бинен, чӣ хел интихоб зиёдай, ҳама чи овардагиан. Беҳад хушрӯ. Размеро бошад, аз 48 то 58-та ҳаст. Анаи киртапочаро бинен, духтарако, чӣ хел хушрӯчаян, чанд расцветкаш омада. Медонен, киртапоча 60 сомон. Марамат, беҳад хушрӯ. Размеро бошад, стандартай. Чанд расцветкаи фасон, поплинак, поплинаки хушрӯ, мулоимак, сабукак. Ира бинен, чӣ хел хушрӯй гулош. Нархи 60 сомон. Духтаро, ин магазин нав кушода шудагай. Марҳамат, хоҳен, дархост кунен, доставкатон мекунанд, хоҳен, биёен. Бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, нӯҳум дарвоза. Нӯҳум дарвоза ки ворид гаштем, дасти чап, ҳаштум қатор, нами ҳаштум қатор биёен. Мана, марҳамат, тамоми намуди куртаҳошон 60-70 сомонай ва ё куртапочаан. Духтаро, ана ин намудам нигоҳ кунед, двойкан, брукошон кати, иношам 60 сомона. И гулои итальянкае, духтаро. Ира бинед, чӣ хел хушрӯай. Поплин доингай, гули итальянка, беҳад ваёи хушрӯ. Размеро тақрибан то 50-ра дуруст мегирад. Баъд инчунин анамихе киртапочаҳои сангчадор омадагай. Ино чанд пул? Платьё ино поча доранд, бепочаанд. Платья дароз 60 сомон. Бинен, размеро то чандай? Ай 48 то 54 размер ҳаст. Марҳамат, лекин шумо ин нуқтаи савдо биёен, духтарако, то 58-там ино доранд размер аз дигар модело. Хулас, мана, марҳамат, беҳтарин вариантҳо бо нархҳои дастрас. Бори дигар такрор мекунем: бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, байни нӯҳум дарвоза ая, ҳамин нӯҳум дарвоза, дасти чап мегарден, тарафи Тиллобозор, ҳаштум қатор. Биёен, аз наздик бинен да. Икртора бинен, охе, фасонак. Нарх ку шок, 60 сомон. Марамат, духтарако, нигоҳ кунен, двойкачои фасони поплин, беҳад хушрӯй. Бози ма гулошам нишонтон метим. Аҷоибот. Ина диден, брукошон кати. Нархаш медонен, чанд сомонай? Шок, 70 сомон. Мана, двойкаи қадаш дароз, поплинак, брукуш кати, 70 сомон. Барои савдо мегирен, барои худтон мегирен. Духтарако, ҳатмани ҳатман биёен анами нуқтаи савдо. Ин магазина нав кушодагиан. Духтаро, ҳатман омада тамошо кунен. Бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, нӯҳум дарвоза, дасти чап, ҳаштум қатор. Марамат, инами двойкора дидестен? Ҳамаи амино брук доранд. Диден, духтаро, поплинакҳои хушрӯ. Размерашон чӣ хел, ака? Ай 48 то 56-а размер доштай. Ина дар кортон боша, марамат, муроҷиат кунен, доставкатон мекунанд. Ё ин ки ҳатмани ҳатман омада, аз наздик тамошо кунен. Мана, поплинакора диден? Рангошам ха сочный, яркий, фасонай, аз пеш бо аҷоиб хушрӯвай. Поплинака диден, на, духтаро? Шута шута мепӯшен. Марҳамат, нарх нархи дастрастарин, ҳам барои савдо варианти фасон, ҳам барои худтон гирен. Хушрӯвай. Ира бинен, гулора дидестен? Иша ишда фасона, иша ишда фасон. Ҳам 3D ҳастай, ҳам евростиль аст. Хулас, ҳама намудаш ҳаст. Нарх бошад, 70 сомона двойко. Иҷада киртои 60 сомонаам доранд. Шумо биёен, аз наздик бо биненда, варианташон зиёдай. Мана, ино ҳамаш бошад, 70 сомона. Киртапочая на, мана. Ва и гулора бинен, духтаро, ха хушрӯчаян. Мана, марҳамат, зинда зиндаи 3D-ои новинка. Диден, духтаро, гулои камёфт. Нарх бошад, 70 сомон. Кирта поча двойка, кадомеша мегирен, 70 сомонай. Мана, и вариантам бинен, и вариантшам хушрӯча. Мана, 70 сомон. Интихоб зиёда. Ай размерҳо, шумо медонед, тақрибан аз ами 48 то 58 размер меёбен дар ин нуқтаи савдо. Марҳамат, поплинако, слинг, доинг, баъд итальянкаам баъзеош ҳастай. Хулоса, биёен, бо аз наздик ҳамаша тамошо карда, интихоб карда, харидорӣ кунен, духтаро. Поплинакҳои фасони Белмандо, ина платья мепурсен, духтаро. Платьяҳои хушрӯтон ёфтам бо нархҳои дастрас. Нигоҳ кунед, Белмандои ғафси фасонаи сангчиҳошон бо Сваровски шишагиай. Нарх бошад шок, 70 сомона, 70 сомон. Панҷ расцветкаи хушрӯ дора. Размеро бошад аз 46 то 52 ҳастай. Рақамашона ман мемонам дар рӯи экран. Доставка хостен, марамат, муроҷиат кунед ё ки биёен бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, нуҳум дарвоза, дасти чап, ҳаштум қатор. Манами ҳаштум қатор биёен, духтаро. Боварӣ дорум, ки маъқултон мешава интихобшон. Ва ёша дестен, расцветкоша чӣ хел хушрӯай. Баъд медонен, духтаро, озиҷа дига моделоям ҳаст, нишон метим. Ҳатмани ҳатман навора то охира тамошо кунед. Мана ёям ҳамин нархана, 70 сомон. Ишам поплини Белмандоя, духтаро, аднатони бисёр мепурсанд. Мана ҳам платьяш, ҳам киртои фасонаш дар Белмандо омадагиай. Анамхе киртои поплини занона, размеро бошад большемеркаи, то 56-шаста размер ҳаст. Марҳамат, каседа дар корай кирта почаян, киртои очагӣ бисёр мепурсанд. Инами модело ҳастай, духтаро, метавонед биёен, аз наздик дида харидорӣ кунед. Нарх бошад 70 сомон. Бовар мекунед, 70 сомон, духтаро. Марҳамат, стойка воротникшам ҳастай, кокеткадоршам ҳаст. Хулас, ина пешакаш утюгшам ҳастай. Чанд модел дорад. Нархошон ҳамаш ҳами киртапочаҳо 70 сомонӣ. Бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, нуҳум дарвоза, дасти чап, ҳаштум қатор. Биёен, аз наздик бо бинен, духтаро. Поплино доингана, ҳамаш поплинакҳои доинган, мулоимак, шушта шута мепӯшед, ҳечи намешава. Худтон медонед, чӣ хушрӯи поплини доинг. Мана пешакҳошон бо анамхе украшение кардагиай. Мана, марамат, хоҳишмандо омада аз наздик тамошо кунед. Интихобшон зиёда, иҷара нав кушодагиан, духтаро. Метавонед бо аз наздик омада, ҳамаи борошона ба ҳазур тамошо карда интихоб кунед. Бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, нуҳум дарвоза, дасти чап, ҳаштум қатор. Барои маълумоти бештар ман рақамошона мемонам дар рӯи экран, нависеншона. Марам бинен, 3D шам ҳастай, адрасшам ҳастай, гулмайдашам ҳастай, инаи Марьям гулакшам ҳастай. Хулас, тамоми модело дар иҷа пешниҳод шудагиай. Анаи доингаки сирхакшам ина диден, моделаки фасонаки доингай. Ази бо инаи сабзшам будая. Инҷа чанд моделаш аст, духтаро. Марҳамат, кадомеша мегирен. Нархошон 70 сомон кирта почара.